ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанан мошинои нав рӯӣ карданд ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Нархҳои мошин хеле арзон шуда гастанд, ҳамашон фурӯшӣ ва срочна. Агар шумо ночунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон чизи фурӯшӣ боша барои реклама кардан, марамат шумо метавонед ки сурат маълумотша дар рақамҳои ватсапи экранмода рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дӯстон азиз, дар имза навод чӣ мошин рӯй кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба мошинои фурӯшӣ. Хоб астай грузовой газель бо нархи арзон срочна. Opel Caravan астай бо нархи арзон срочна. Великои фурӯшӣ астай ки бо нархи арзон ва аксия катӣ. Ва астай Lexus фурӯшӣ бо нархи арзон. Lexus-ҳои дӯстони азиз, RX арзон бо нархи арзон. Астай VAZ 2107 бо нархи арзон. Daewoo Tico арзон. Opel Sedan бо нархи арзон. Астай грузовой КамАЗ бо нархи арзон. Daewoo Matiz бо нархи арзон. Астай Opel Vectra A бо нархи арзон. Астай грузовой ZIL. Астай дӯстони азиз мошинои Starex, яъне ки Hyundai Starex, мошинои мусофиркаш. Астай Toyota Mark D ва астай мошинои акселератораи Россия нархҳои арзон катӣ. Ва курси имза 121 сомону 20 дирам. Дӯстони азиз, навора сар мега лайкотро занед, марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Yaris астай дӯстон ки американкаи 2011 бе перекидка ва нозада мошин ягон ҷо кор надорад. Танировка ҳуҷҷаташ навкардагӣ мошинча идеалист аст, яъне свежак. Не ки нархи мақсад ки як муайян кати. Дӯстони мошина расходча бисёр кардаги ҳастанд, мошин қимат галидага мега срочна фурӯшӣ. Toyota Yaris перекидка нест. Соли 26 2011 сол астае ки сӯзишвориш бензини холия, газ дар кор, ин мошин экономия. Объем мотори 1.5 литра, коробка автомата, сайтсет мошин бадро чоткаи бадай мошин, тозаи бадай мошин, перекидка нест, американкаи тоза мошин, як даст гаштагӣ. Дӯстон азиз, ҳамин ҳуҷҷатча як рӯз пеш кардаги ҳастанд, нав ҳуҷҷати то 2026 аст, ҳуҷҷата яксолаи рона, танировкашам нав кардаги ҳастад. Дӯстони азиз, утилизатсия кардаги ҳастад, кондитсионераш ях кор мекунад. Дӯстони азиз, 4 та балон мегӯяд пачка қати запаскаш нав задагӣ. Мотор, коробка мегӯяд беҳтарин, ягон камбудӣ надорад. Задни камера, дӯстони азиз, монитори андроидҳои қиматҳо мондаги ҳастад. Дӯстони азиз, системаи музикаш зур аст вобше, чухолакҳои нав, аккумулятори пачка, краска заводской ягон кор надорад. Умуман задагӣ, пӯшидагӣ, хӯрӯшидагӣ надорад. Дӯстони азиз, ҳамин расходуш 5-6 литра дар 100 километр. Мошин бениҳоят экономӣ ва 1.5 кашишаш зура, яъне ки ягон хеле мақсад ки зурш намеяд. Нархи мошина мега 79 000 мега, ба мошин мега 90 та қариб галидага аст. Мошина мега айвагон гирифтем 2011 американка. Дӯстони азиз, 79 000 монд, як камтар арзон мешавад. Илтимос одамое ки бисёр арзон мекунед, хубаш занг назанед. 79 000 сомон мошини да мега, ҳамон чиза мега гарантия. Дар шаҳри Бухта рақамҳои дастӣ ва вило ва рақамҳои ватсапшон шахсоне ки мехаред камтарак бо муомила мешавад, марамат срочна. Мегзарем ба дию мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ астай дӯстон, грузовой газель астае ки срочна фурӯшӣ. Грузовой газель соли 26 2002 сол астае ки сӯзишвориш газ, бензин. Дӯстони азиз, коробкаш механика, сайдистани мошин мега нахедува. Дӯстони азиз, балонош мегӯяд як 90% астае. Дӯстони азиз, мошинча мега срочна фурӯшӣ астае. Нархаш 18 000 сомон астае. Боз ягон сум муомила мешавад. 18 000 сомон ягон сум муомила мешавад. Дӯстони азиз, балонош мегӯяд 90%. Дата рақамҳои ҳисобишон мондаги рақамҳошон ҳардушон кор мекунанд. Рақамҳои дуюмишда WhatsApp доранд. Грузовой газель айни сезонша мегирӣ, фақат кора сар мекунад. 2002 сол газ, бензин, нархаш 18 000 сомон муомила дорад. Марамат шахсоне ки мехарен, занг занед, маълумотша гирен. ва одамое ки мошинои фурӯшӣ дорен, мошинои майда, мошинои боркаш, хона, замин, квартира, любой техника, любой маҳсулот, любой чиз мо реклама мекунем. Марамат шахсоне ки ягон чизи фурӯшӣ дорен, хоҳем ки реклама кардан, дар рақамҳои болобудаи наҳар, рақамҳои мо 20 ҳамида WhatsApp дорем. Шахсоне ки дорен ягон чизи фурӯшӣ, сурат ва маълумотро рӯй кунем, мо рекламада мемонем. Мегзарем ба сеюм великои фурӯшӣ. Дӯстони азиз, великои фурӯшӣ астае ки бо нархи аксияш катӣ ва дастафка ба тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистон дорад. Великои фурӯшӣ BU ай Корея омадаги астае, яъне ки ай размерҳои хурд то размерҳои калонша астае. Инчунин дастафка ба тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистон дастафка доранд. Велико аз Корея омадагӣ. Адресҳои ино агар шумо хоҳед аз пеш дидан, адресашон шаҳри Душанбе 7 километр. Дӯстони азиз, рафта мебинен. Агар шумо хоҳед, ба шумо бо суратша ки видеоша рӯй мекунам, шумо мебинед, мақсад ки ба шумо дастафка мекунанд. Дӯстони азиз, великои хитоӣ ё ки российский нестанд. Ино мақсад ки корейскиян бо ҳамон вариантҳои зуршай. Корейская бева, не ки сайдистаниҳои зур астанд. Нархошон наистага 400, 500, 700, 800 ҳар хел нархошон мондагӣ. Размерҳои майдаш то размерҳои калонша ҳастанд.
این همین رقم‌های مگافونی سویف نه رقم‌ها هم کار میکنه هم در رقم‌هاشون واتساپ ایمو تلگرام همه نمود سایت‌ها مقصد که پیوست دوستان عزیز دارم اویدی велико шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволу иловагӣ дар рақамҳошон занг занед ба шумо маша фаҳмода метавонам ва арзонам мекунам метавонед аз номи кадари мо гап занед ба шумо арзон мекунам мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон Opel Astra F дар кузовии караван срочно соли 26-1993 ҳастад ки сӯҷифурӯш газ бензин мотори 6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи دوستان از مشتری میگه سوی فقط که یک تا کمبودی میگه داره میگه همین کمبود چکه نرخش نکی ارزونه موتور میگه کم ترک میگه او گذروندگی میگه سوی شد همین خیر از خود داره دوستان موتور شنو داره میکنیم با فکر من ایسر کی خوک میکنه چیکار میکنه همین کم تر همین خیل موتور میگه او گذروندگی خب خیلی دوستان از این موتور مقصد که یو چوشون ارزون است یگون تایوتا نیست اوپل ارزونه اوسون کنای کوروش و نرخش میگه 11000 сомон است утилизация дорад баллонаш пачкае хай ада ҷо сарапина дорад достонади берунаш камтарга кор дорад ва ҳуҷҷатошам буд шудагия мошине ки нархиш арзон 11000 сомон аст камтар арзон мешавад ин мошин қарор дорад дар шаҳри бухта деҳаи достонади дар деҳаи ами хел хай бо маълумотша мегирем шаҳри бухта достонади бошим 11000 сомон бо ягоншум муомила мешавад ин ҳами рақамҳои соҳибшуна ин рақамҳо ҳам кор мекунанд дар рақамҳошон мақсад ки ватсап ҳам доранд 11000 сомон савдо муомилаш дар назди капоти мошин ягон савол доштед ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан занг занед ба шумо фаҳмода метиҳам мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон ки срочнаи Lexus RX Series соли 26-2006 сол ҳастад ки сӯҷифурӯш газ бензин мотораш мега 3 литр коробкаш автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон аз ҳуҷҷатҳои мошин буд шудага аст утл дорад нашод коробка моторша хатунамаша рафта аз пешо ки бо телефон анеқ мекарда нашод мотори коробкаву кузовино рулавоиш ягон чиз гуфтагӣ нест мошин мегад утл дорад ҳуҷҷаташ буд шудага нарша мега 72000 мегем камтар бу хақиқати чун гап мезанем муомилаша ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе дӯстони азиз фақат мега илтимос конкретна харидор дӯстони азиз агар шумо ки конкретна Lexus хар ки бошен рақамҳошон мондагӣ аст занг занед ҳамаша айсоибшон аниқ када гирем ва одамое ки дар навори мо мошини маъқуле ки наёфта бошад дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем лайк аз ин навори то охираш тамошо кунед мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон Daewoo Tico срочно соли 26-1998 ҳастад ки сӯҷифурӯш газ бензин мотораш 08 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон аз ин мошин мега документ дорад не ки утл надорад дӯстони азиз нархи мошин 10000 сомон аст боз камтар арзон мешавад ин мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри нав дӯстони азиз 98 сол моторш 08 газ бензин 10000 сомон ҳуҷҷаташ ҳастад утлиш кардагӣ нест рақамҳои мегафони соҳиби мошин мондагӣ аст ягон савол бошад ягон маълумот хоҳед агар оидаи мошин фаҳмидан фақат шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳанд дӯстони азиз хоҳиш ки лайка занед фаромӯш накунед мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон ВАЗ 2107 соли 26-1998 ҳастад ки сӯҷифурӯш газ бензин мотори 1.5 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега дӯстони азиз срочно мегад мақсад ки пул дар кора мошин мега заводид мешавад на хада дӯстони азиз мақсад ки хадавоиш мега дӯстони азиз кор дорад камтар хай бо дигар маълумоти хто мегирем дӯстони азиз техпаспорт дорад ҳуҷҷаташ буд шудагӣ нархи мошина мега дӯстони азиз ҳамагӣ 6000 сомон гуфтесиянд боз арзон мегад мекунем мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи дӯстони азиз нархи мошин 6000 сомон бо савдо мешавад рақамҳошон аст билайн шахсони ки дар кор бошад ягон маълумоту иловагӣ хоҳед оиди мошин фаҳмидам шумо занг занед нархи мошин арзон ва срочно дигар маълумоти пурра аз рақамҳо мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон Opel Astra F дар кузовии седан соли 26-1993 ҳастад ки сӯҷифурӯш газ бензин мотори 6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошинча мега чотка дӯстони азиз ҳуҷҷатҳои мошин мегад буд шудага дӯстони азиз нархи мошина мега 17000 сомон гуфтесиянд боз арзон мегад мекунем ин мошин қарор дорад дар шаҳри бухтада светои олучагӣ светои вишнё дӯстони азиз ай нархшда арзанда 17000 сомон боз муомила дорад хоб ягон савол дӯста бошед ягон маълумоту иловагӣ оиди ҳамин мошин фаҳмидан дар рақамҳошон аст мегафон занг занед маълумотша пурсед касоне ки мошин мехоҳанд ягон маълумот мехоҳанд ба мақсад ки дар комментария нависед мошино гуфтагӣ дар видеои оянда пешкаш мекунем мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад дӯстон
гурзавои самосвал камаз астае ки соли бори 6-1998 дӯстони азиз мошинча мега нахадва мега дар ҳолати хуби техника фақат мегири кора пеш мебарӣ, яъне ки самосвал камаз фурӯшӣ срочна. нақша мега 75000 мегем савдо муомила ва дар назди капоти мошин мешавад, яъне ки муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, яъне ки дӯстони азиз тарафи чӣ мешавад қумсанги ҷайҳун. нархи мошин 75000 сомон бо муомилаи хуб дорад. рақамҳои тисели соҳибшон мондагӣ аст. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ марама занг занед, маълумотша гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае дӯстон, Daiwo Matiz астае ки срочна фурӯшӣ. соли бори 2008 сол астае дӯстон аз гуфтиан соҳибшон суҷи фурӯш мегӯяд газ бензинаи мотори 1 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Matiz 2008 сол. дӯстон азиз ҳуҷҷат ҳама чӣ мега дорад. сайсиянеш мега хубай лубай ҳуҷҷата мега дорад. нарша мега 17000 мегем бо мақсад муомила мегӯяд мекунем соҳибшони мошин қарор дорад дар шаҳри ҳисорда. 17000 сомон боз муомила ва савдо дорад. дӯстони азиз ягон савол дошта бошед, ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар оиди мошин фаҳмида, рақамҳои поёмда занг занед, маълумотшои рақамҳошо тисел мондагӣ аст, срочнае бара ман занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае дӯстон, ҳастае Opel Vectra A. соли бори 1995 астае ки суҷи фурӯш газ бензинаи мотори 1.8 литраи коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз мошин мегӯяд ҳуҷҷат дорад, утл дорад, коробка моторш мегӯяд созай, хадавой созай. нархи мошина мега 19500 мегем, камтар арзон мегӯяд мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. 19500 камтар муомила мешавад, бисёр не. оиди Opel Vectra шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг занед, соҳибшон фаҳмода метавонам ва арзона мекунам. ва дӯстони азиз шумо дам агарам хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, сурат маълумотшо дар рақамҳои болобуда 20 рӯйкунен, мо рекламада мемонем. хоҳиш ки я лайки бепул аз шумо ҳичи намера, я лайка занед ва чӣ мошине ки дар комша нависен пешкаштон мо мекунем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. дӯстони азиз гурзавои зил самосвал астае ки соли бори 1998 астае ки сайсиянеш мега соза ҳолати хуби техникидай. бо кадоме ки мисолам хеле мошинора мефаҳмам, мақсад ки мехарад, бо ҳамаша занг занед, ба шумо фаҳмода метавонам ва арзон мекунам. хоб нарша мега 33000 мегем, бо мақсад муомила мекунем, мега мошин қарор дорад дар шаҳри ҳисорда. 33000 сомон муомила дорад, мошинча мега нахадвай. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае Hyundai Starex, мошини яъне мусофиркаш. соли бори 2001 сол астае дӯстон ки мошинча мегӯяд нахадва астае. мошин мега 11 моҳи дига мегӯяд ҳуҷҷат дорад, плюс мега утилизатсия кардагӣ астае. мошина мега нархаш 33000 сомон астае, боз муомила дорад. дар комментария бисёр хоҳиш шуд ки Hyundai Starex ман баъри шумо мошина гуфтагитон 33000 сомон мошин дар шаҳри душанбе савдо дорад. дажош хелтона ҳар ҷо хеле сарапина дорад, не ки хай ба хайр фора мекунан, фора намекунен. хоб ин рақамҳои мегафони соҳибшон мондагӣ аст. мошин утл дошта фақат тайёра мегирӣ, корта пеш мебарӣ. ягон савол бошад, ягон маълумоти иловагӣ марама занг занед, фақат ки лайка фаромӯш накунен занед. мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ астае дӯстон, Toyota Mark D. соли бори 1998 астае ки суҷи фурӯш газ бензина объём мотори 2 литраи коробка автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мегӯяд легендари дӯстони азиз Toyota Mark D. ҳуҷҷат утилизатсия мегӯяд солона дорад дӯстони азиз. старт стопа 4 дискаҳои пачка. салон мега поли мегӯяд Mercedes, мотор коробка мегӯяд сбор нав задагӣ. фаро мегӯяд ксено, система музикаш мегӯяд чиста зуре молодёжни. номерош падарка. мошин мега срочна фурӯшӣ. мошинча мега тайёр кардагӣ. нарша мега 30000 мегем, бо хай чанд қа муомила мекунем, шахтон аниқ мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Бухта дӯстони азиз. 30000 сомон муомила савдо дорад. тоқа суми холия алиш нагуфтиянд, рақамҳошон мондагӣ. марамат шахсоне ки мехарен занг занед, маълумотша гирен. одамое ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед, дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо дарокаст, мо мақсад ки видео дар видео пешкаш мекунем. касе ки ва мошини фурӯш дорад дар WhatsApp рӯй кунад, реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда.